салому алейкум бачаҳои шикорчӣ. қафасҳои шикорӣ, уна хона калонош, инаҷа хона майдоҳа, инамино ҳамашон баландишон 31-32 сантиметра, тагошон 31 сантиметр, ай 30 то 31 сантиметра. тагошон ду се қабал латақати бофтагия дар дора. мисол метавоне ки занг бизане, доставкарон дорем, любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунем. ҳамаги ҷое ки махқулай, мисол даговар мекунем, роӣ мекунем. нархошон 130 сомония. ҳозир ваҳдадан ино қарор доранд. ай ваҳдат метавоне ки 130 сомонӣ мегирӣ. мисол то душанбера мисол доставка дорем то 9 километр то автоцентра. тарафи бо кушониҳо ҷо бо қиматтарак мешавад. мисол ё камтарак раҳш дуртаракай ва қиматтарак мешавад. бо маслиҳат мекунем хати клиентҳо. мисол ина бародарон метавонед ки занг бизанед, иншоаллоҳ кортона буд мекунед.